ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ба таваҷҷӯҳи бардороне ки аз Федератсияи Россия, махсусан аз Москва ва Московская област ба Тоҷикистон бор мефиристанд ва расонида мешавад ки ширкати Акай Наби мушкилии шуморо ҳал мекунад. ин бародарамон чанд сол ин корро анҷом медиҳад ва корашон дар сатҳи олӣ мебошад. агар шумо дар дигар шаҳр бошед, боротон аз 1 тонн бисёр бошад, аз дари хона омада мегирад ва ба Тоҷикистон ҳам равон мекунад. одами боварнок ҳаст. дӯстони азиз, марҳамат кунед, ба ҳама ҷои Тоҷикистон равон мекунад. ширкати Акай Наби дар хизмати мову шумост. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бардорони азиз, ҳама каса хуб ҳастед? аллоҳи меҳрубон нигаҳбонту бошад. моро як модари инвалид, яъне ки як модари маъюм муроҷиат кард ки бачаҷон, илтимос, модар як аробача намераса барои ҳайкадан ва барои роҳ гаштан. як аробача намераса, ҳаракат мекунем, дастгирӣ мекунем. дӯстони азиз, хос аз барои аллоҳ, картаи хеле нест, картаи хелшо. ва дӯстони азиз, карта ба номи Кенҷабоева Назира мебарояд. номерҳое ки мисол дар ҳамин корти душанбесиди пайвастанд 901 61 73 61. номерои картаи душанбесиш мондагиай. аз ҳаматон хоҳиш мекунем, марҳамат дастгирӣ кунед, чӣ қадар ки метонед. иншоалло ки боз ҳамон қадар хубтарак, беҳтарак мешавад. агар ки бовар накунед, номерош мондагиай, занг бизанед. картаи душанбесити дӯстони азиз, мисол чӣ қадар ки метонед, 1 сум метонед, 10 сум метонед, 100 сум метонед, хайр кунед. штоби ҳамаи як дастгирӣ, ҳамаи як калиаскаи хуб ва беҳтарин харем дар ҳаққи ҳамаи ғарибоне ки дар Федератсияи Россия кор кардесанд, дар ҳаққи ҳаматон дуо карагар ва дар ҳаққи ҳамаи одамои бисёр хайрхоҳ дуо карагар. дастгирӣ кунед дӯстони азиз, иншоалло ки беҳтарин мешавад. این سرشای کوچه نه خونو سر میشون ها قطورک خونو سر میشون اینها اینجا خونه ها اینجا مغازینه اینا دیدی خونه را اولیسوی ناو ناش دستن اولیسو اینا خونه ها دیدی خونه را اینا همه نمه خونه همه نمه توجیکان همه سویت کشتگی این اینجا участка منه اینم یکم سیم участка منه. дӯстони азиз, 1 июли мо дар видеои имрӯза замини фурӯшӣ ҳастаи қарордода дар Федератсияи Россия, Московская област, город Сергей Посад. масоҳати замин, дӯстони азиз, 6 сотиқ заминаи ҳамсояи тоҷик, яъне ки дар даруни қишлоқай замин барои хона кардан тайёр аст. нархи хона 250 000 рубл мега, боз савдо мешавад. марҳамат дӯстон, занг бизанед. маълумотро аз худи соҳибашон метавонед дастрас кунед. این جورا تماشا کن، به حجم خوب داد.
дӯстони азиз, эълони навбатиямон хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Рӯдакӣ 4 дархона ва 3 сотиқи заминай. 4 тарафи хона бо симинблок маҳкам кардагай, ванна, анҷомхона, ҳоҷатхона ҳам дорад. Нашоди документош ҳамаш 100% дӯстони азиз. Нашоди документош ҳамаш 100% ана иваз карда мешавад ба ягон мисол хонае ки дар шаҳри Бохта, яъне ки Қурғонтепа бошад, иваз карда мешавад. Нархи хонара 275 000 сомон мега. خونه ریمونت‌های زمانوی، ریمونت‌های خوب مرمت کنید. 4 در خونه 3 ساعت زمین زنگ بزنید، معلومات پور آنیتاری خونه را از خود چه باشون دسترس کنید. дӯстони азиз, севимин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, деҳаи Дарёобод ва дар хонаи 2 сотиқи замин. хонаҳои дӯстони азиз калонан 7x4 метр мебошад. 7x4, 4 тарафи хона бо симинблок маҳкам кардагай ва дарвоза ҳам дорад. дӯстони азиз, марҳамат кунед хонара бо диққат тамошо кунед, кадоме ки аз шаҳри Душанбе, яъне ки аз ноҳияи Фирдавсӣ хона кофтеса бошед. 4 тарафи хона маҳкам, нашуд документош ҳамаш 100%, 2 сотиқ замин, дар хона. нархша 195 000 сомон мега, бо савдои хуба мешавад. марҳамат кунед дӯстони азиз, занг бизанед, маълумоти пора аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, чорумин хонаи фурӯшиамон хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, тарафҳои мошинбозорш меган. 3 дар хона ба ҳама шароитош, ана хулоса 4 тарафи хона маҳкам. сотиқша дӯстони азиз маълум кардаги нестай, 2 сотиқа ё ин ки 3 сотиқа. маълумоти анитаршона тариқи WhatsApp номерҳош мондагай. нархша 225 000 сомон мега. хулоса бания дар дарони хона ҳастай. марҳамат касоне ки аз тарафҳои мошинбозор хона кофтеса дӯстони азиз, телефонро барои тамос 985 06 50 06 занг мизанед, маълумоти пура аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, дар канали мо ҳатман подписат кунед. иншоалло ки дар ин канал ҳама рӯза хонаи арзон пешкаш мегардонем ва дар комментар бинависед ки аз киҷо ба шумо хона дар курай. иншоалло ки ҳаракат мекунем, кофта ёфта бар шумо навор мекунем. дӯстони азиз, хушхабар ба кадомера ки студентский билет дар кортон бошад, ба шумо акай далер кӯмак мерасонад. марҳамат кунед студентский билет ба касоне ки мисол ҳуҷҷатҳоша проблема дорад, мисол патент надорад ё ин ки частный кор кардиса бошад, ҳамира тоғри мекунед, дигар патент дар кор намешавад. ҳуҷҷатҳои мо дар тамоми шаҳрҳои Россия ба кор меравад. мо тариқи онлайн кор ва фаъолият мекунем, дар кори худ ҷавобгӯ ҳам ҳастем. нархи договор 17 000 рубл як солааш. шумо метавонед тариқи WhatsApp документҳои худро равон кунед. аз шумо чӣ дар кор аст? паспорт, миграсиони карт ва як сурати живои худро аз миён боло равон мекунед. вақте ки дӯстони азиз тайёр шид, мо тариқи почта равон мекунем. дар давоми 10 рӯз тайёр мешавад. марҳамат кунед акай далерро муроҷиат кунед, дар WhatsAppшон нависед. хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастаи бо тамоми шароитҳош қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафҳои Исмоили Сомонӣ, кӯчаи Амиршоҳ. 5 дар хона ва 9 сотиқ заминай. 5 дар хона дӯстони азиз дар шаҳри Душанбе, 4 тарафи хона маҳкам, ремонтҳои замонавӣ беҳтарин. марҳамат кунед касоне ки аз шаҳри Душанбе, аз Исмоили Сомонӣ хона кофтеса бошанд. нархи хонара 680 000 сомон мега. боз камтари дигарам савдо мешавад. савдо дар назди ҳамин хона. телефонро барои тамос 985 46 90 89. занг бизанед, маълумоти пура аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед.